Салом духтарако сазед назен саломати хубай нигоҳ кунед духтаракои хушрӯ ҳозир паплини 3D 5D мода шидаги ина марҳамат бе нигинакои хушрӯш ман нигиндороша навор гирифта будам даётон боша ҳозир боша бо бенигинаш бисёриҳо пурсидан ки бенигиншам нишон чиед марҳамат ира бинен гила диден чӣ хушрӯчанд мана марҳамат ё фақат ди либоси доставка мешавад духтаро ди либосаш 150 сомон ай агар я либос гирен я либосаш 90 сомон ай барои ҳава ди либос гирен шумода нақстара дугонотон кати якҷоя шида мисол заказ кунед ди либос 150 сомон марҳамат ози ма дига глошам нишон метам паплиниш хушрӯ мана марҳамат инамиям гили 3D ай ҳозир ҳамино мода шидай ҳама кофтестай ина марҳамат касседа дар кора я либосаш 75 сомон меафта ди либос 150 сомон мана било бовар кунен ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ нигоҳ кунен зинда ана глош киртада бо аҷоибот мебиёя мана марҳамат чизе ҳастай ина шумода ман пешниҳод кардастам ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен нависен доставкатон мекунан нигоҳ кунен ана иглам хушрӯ ина игли кабутакшам фасонакай мана беҳад фасони хушрӯ ишам мана ишам ана ба иноша бинен духтаро мана диден ранга бинен чиқа ранги фасонай чиқа гули хушрӯай духтаро беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас ҳами камёфт буда ётон боша 100 сом 120 сомон бенигинша мефурӯхтанд ҳозир бисёртар омадай ина 75 сомон шуда я либосаш духтаро шояд ки ояндада аз ин дам арзон шавад лекин ҳозирашда мана хоҳен аз ана мино гирен оз бо дигар глоша ма шумода нишон метам ина хоҳаракои хушрӯ нигоҳ кунен инаи зарча нишон додумтонаку и бо кабут шай диден кабутакшам хушрӯай глошон хеле ранги зинда метова мана ина зардаш ина иш беҳад хушрӯ ана баъд аз анаи ҳастай мана иям ҳами 3D ям паплинои 3D у 5D ҳам хеле меган ҳози юра баъд анаи глаш ҳастай мана глако ҳамаш глои новинка ҳамаш глои хушрӯ аз и ҳозир бо дига цветам ҳастай ман шумода ина нишон метим ина малина цветшам пешниҳод мекунам духтаро бовар кунен ҳар рӯз новинка омадастай ҳар рӯз гили 3D анам хел 5D 3D мода шидагай ҳар рӯз мебиёя рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен бо пурра шумода мефаҳмонанд мана як бори дига ма шумода варақ зада ҳаминора нишон тима диден духтаро скриншот кунед ина ба ҳазур скриншот кунен равоншон кунен то ки шумода даррав доставка кунанд мана ишаишта хушрӯ глои беҳтарин